Rahim Production. Kanal. Kalp में مردا که به زور کردی تو هر زندگی یک بار آتشه چی با من پیاندر بدم گیر همی سغرت بر داره مؤسسه تعلیمی ته مؤسسه برم قبل من نیستم تو منم چیون کده شست بدم برم ممنون میام میدونی شاخی جده من پدرم مسئولیت پدر مادره من فرزن نبلودت کردم استو همه تحت نظارت خیلی گپا کم که چیله؟ بیان شا چیله؟ جبیو میدونی آخیا؟ دست مسئلته حز میبرم شست پیدا جا بجا میکنم میام با مگت پدر نیستی رفتیم بچه هیچی با خدمره رفتیم نغلطی با رفتیم هر دستون تفكو تانغام يوي تفكو يومشا 어때 칼로는 샤이치네 بندم بشی 칼로는 샤이치네 그렇다 این اینجا بود با فکرم 어다 معلمه نغزی اکا سلامتی خوبه طلبت ها آوردم عیزه بدونم شا 어다 خب اینه طلبی شما نیستن پیش بدون اینجا نبودن 어다 보면은 اینم جای رنگی سلام علیکم معلمه نغزی درسته اینمی اخرب اینمی همین جدا سنجی که شما دا میخوندن بچه من با فکر ما أخي 어다 اخرب که طلبتون بگیره اخرب که در سنجی که شما میخونن همین را بگیره 어다 اخرب که نفهمیدم چی گفتی؟ میگم همین بچه من در سنجی که شما میخوندن همین را بگیره نمه لبه این بچه های تو در صدیق ما نمیخونه خیلی آدم ما در صدیق ما نداریم بگی برا بچه تو خیلی جمعه تو بگره نگاه کنم چشم میبرم اکا برا گب میرسه خواه جون روزید میکنم یعنی چی روزید میکنم اکا همین را قبول کنی اکا گب میرسه حالی میای کلام جمع میکنه اخرب که دم تمگی من میکنیم راستی با صدیق دیگه دندک اوخی کتی تو میمرم بیوی و چند بیارم همین سلام علیکم اپا نغزین درسته نمی طلبی شما یا همین ساعتی که شما نمیخونه بچه من بگو اینه بینه ده نمیخونه جدا این کدوم ساعتی رفته اینه دهم ساعتی که میگه که بچه من نمیخونه کدوم ساعتی نبیدی تو خیلی دل جگر من خوندی گاوی أخي 어다 صبح زن هم تمام داشتین دل جگرم سو أخي 어다 دم تبگی به چی بزنی أخي همه قاوچان میارد ممبری رهی صدیق تایان بگیری ده صدیق هم میگردونم حالا نیافته که در کدوم صدیق میخونی دل جگر من خودی چی آخی؟ بزار کرد ممبری رهی صدیق تایان بگیری چی آخی؟ 어다 اگر همین یک ساعت دیگه تو مرا صدیق و صدیق بگردونی ما دستم دیر میمونم
габзани там ранги ёвониёй базеш меган ки габзани ранги қирғаниёй айёвонам нестим ай қирғанам нестим духтари автовокзалам падарам ай очам ҷудо шудагиай 5 нимо зиндагонӣ кардим ай шавҳарам ҷудо шудем вақте ки ҳомиладор будам дар қадам бачаам буд ҷудо шудам ромадам ли дарманди маро набувад бе ту даво баъде мегам рашки занак дора мардак надора бохи ака рашк буд ҷанг буд ака хабар нағзбинӣ буд ошиқӣ буд мегзашт мерам вале очам баъде ки мисол ай шавҳари якамиш ҷудо шудак шавҳар кард якам устоди ма сайди исмоилов гури арабшо очама ай вақтшам давраи духтариёш рақоса будагиай баъд оста баъд ҳофиза шудагиай айдон деҳқон бача авай даме бумадем ҷома пумад тасарому тоқи рақс мекардем тоба ягон бор бурут мондаги ҳастан не майда будам хурд будам очамора вақте ки партофт ки хидм бепадарӣ кашидам дарбадарӣ кашидам намехом ки фарзанди ма кашад то ҳозир ҳамин азобам ҳама чӣ барои фарзанд акай фахриддин бо ҳамроҳи дар мероҷ гашта гуфтае ки манижа мора мисол набромадестаи мо духтар мегирем сабаби ҷудошавӣ ма дар шавҳарам хайка рости гап намехом ки ягон каса ганда кадан сиёҳ кадан абаде ки оиладор шудак тамоман нисбати фарзандаш меҳраш кам шуд қар накун ту ёр қаҳри мара наёр то нашава бушай ма шавҳар кадагӣ набудам ай чӣ ҳисобе ки мисол ма мухлисора ганда намекунам баъзе одамое ҳастанд ки намефаҳманд дар ҳамин дунё ҳамин зиндагӣ ҳичи надидам аз зиндагии худмонам надидам ай бахтам надидам мо нағздида гирифтаги бале қариб 7 сол кашидам леки мошиша ба мо мумкунам худм ҳай кунам хонаворамо хонавора нехай мошина банои макна хонара банои худаш кунам мардак дар дарахт кашон нестае ку мисол бири бичиниву гири бари нест ки хел мисол одами муъмини мусулмоне ки чӣ хеле ки зан фарзанди хича нигоҳ мекунад чӣ хеле ки оилаи хича нигоҳ мекунад мисол ҳама хел муъмини мусулмон бошад ки гулхор дошт ман надонистум ширин ёракум ёр дошт ман надонистум Rahim Production. салому алайкум дӯстон ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн барномаи сирҳои нуфта манзури шумо мегардад меҳмони барномаи навбати мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои шинохта апаи манижабоно яъне манижаи арабшон шуморо ба барнома хушомадед мегӯям опаҷони азизи ман ва таманниёти худро ба кулли он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо дорад баён мекардед ташаккури зиёд салому алайкум мухлисони азиз раҳмати калон ки шумо маро ба ин барнома даъват кардед ташаккури зиёд апаҷони азиз тайёрем ба қисмати саволҷавобҳои барнома бале аллакай тамошо кардагӣ ҳастин ҳамин барномаи моро ягон бор якам савол ба шумо чунин дода мешавад апаҷони азизи ман ки оиди хитон маълумот медодед дар куҷо таваллуд шудагиена айни ҳол ба чӣ коро машғул ҳастед рости гап бисёр мухлисо мара савол метан ё ай пеш мебинан меганма ки апай манижа ти ёвонӣ бо баъзеш меганма ки тай қирғанӣ мегум шона ки на ай ёвонам на ай қирғану меган габзани там ранги ёвониёй баъзеш меган ки габзани ранги қирғаниёй ай ёвонам нестим ай қирғанам нестим духтари автовокзал дар мо хурдим калон шудагиам мактаби 92 хондагиам то ҳол хай маълумоти олӣ надорам яъне маълумоти миёна бале баъди мактаби миёнаро хатм кардан ба заводи шавҳарбаронӣ ҳамин бисёр хидмон ҳамин хел одат даида ҳамин буд карда духта тез шавҳар рӯтем ҷонмон халос шавам ташаккури зиёди як ҳазр буд апаҷони азиз дим савол падар модар дар ҳаёт ҳастанд рости гап модарам ҳастай падарам нестай падарам ай очам ҷудо шудагиай мора кати апам да дасти момам мондагиай аяму вақташ то ҳози хай кати момам меистем худо ба шукр ки ба обрӯ мақсад момам мора шуд дод шавҳар дод хай дар насиби тақдир набудам хел ҷудо шудем то ҳози кати момам зиндагӣ мекунам шавҳар кардам ай шавҳарам 5 нимо зиндагонӣ кардам ай шавҳарам ҷудо шудем вақте ки ҳомиладор будам дар қадам бачаам буд ҷудо шудам ромадам худо ба шукр ҳози бачаам синфи ду мехона 8 солаи бепадар худам ҳам хози калон кадистам шуд чӣ хеле ки худам бепадар калон шудам ҳамхи фарзандам бепадар калон кадистам то ҳози дар тарбияи момам холоҳом тавоём хидмат бачаам шумо дар ҳаёт қинеса ки ҳам хитон бепадару модар калон шуден фарзанди шумо ҳам бепадар калон шудеса